салом шунавандагони азиз, бахши ситорае дар синамо аз пешниҳоди шумо. Дар ин бахш мо дар бораи Ханде Эрчел, актриса ва модели турк маълумот медиҳем. Ханде Эрчел 24 ноябри соли 1993 дар Бандирма дар Туркия таваллуд шудааст. Падару модараш аз театр ва кино дур буданд. Падараш ба тиҷорат ва модараш хонашин буд. Ханде хоҳаре бо номи Гамзе дорад, ки аз ӯ 1 сол хурдтар аст. Ханде аз хурдсолӣ ба актёрӣ шавқ дошт. Вай бори аввал дар пьесаҳои мактабӣ ба саҳна баромадааст. Пас аз хатми мактаби миёна духтар ба донишгоҳи санъати тасвирӣ дохил шуд. Хандаи 19 сола ҳангоми таҳсил дар озмуни байналмилалии зебоӣ, ки дар Боку баргузор шуд, ширкат варзида ҷои дуюмро гирифт. Пас аз ин донишҷӯ шинохта шуд ва ба гирифтани пешниҳодҳо барои нақш дар лоиҳаҳои гуногуни филмию телевизионӣ шурӯъ кард. Ҳунарпеша дар соли 2013 дар филми аввалини худ, дар филми Мурғи суруд нақши Зоҳидеро иҷро кард. Нақш хурд вале равшан буд. Дар ҳикоя Зоҳиди хоҳари Азелия ба Камран кӯмак кард. Пас аз 1 сол кор дар драмаи силсилавӣ Дарахти ҳаёт идома ёфт, ки дар он низ актриса як нақши хоксорона дошт. Ханде пас аз нашри силсилаи духтарони Гунеш дар соли 2015 маъруфият пайдо кард, ки дар он зебоии вайроншудаи Селин яке аз духтарони қаҳрамони асосиро бозӣ кардааст. Шарикони Ханде дар филми Эмир Кунай, Эмир Алияс, Талга Сариташ буданд. Тобистони соли 2020 нахуст намоиши масҳакаи лирикии бисёрсериягии Дари маро бикӯбад баргузор шуд. Нахуст намоиш дар Русия 1 декабри соли 2020 дар канали кабелии Fox Life баргузор шуд. Дар филм нақши асосиро Ханде Эрчел бозидааст. Гулпарвари зебо Эйда Йилдиз духтар ба саргузашти аз ҷониби серкани сарватманди зебо пешниҳодшуда иштирок мекунад ва арӯси ӯро тасвир мекунад. Силсила баҳои баланд ва баррасиҳои сершумори мусбӣ аз тамошобинон, аз ҷумла аз тамошобинони русӣ гирифт. Дар соли 2023 актриса дар нақши асосӣ дар лоиҳаи маъруфи Марди дигар баромад кард. Силсилаи бисёржанрӣ дар бораи як зани милиса ва рӯзноманигори мубталои бемории шахсияти сершумор нақл мекунад, ки сарфи назар аз ҳама таҳаввулотҳояш бояд барои ҳалли як парванда кор кунад ва чунин ба назар мерасад, ки ҳақиқат аз ҳама ҷолибтарин нахоҳад буд. Бурак Денис шарики расом дар саҳнаи навор шуд. Ҳамчунин Ҷем Давран, Муталиб Муҷдеҷӣ ва Гулчин Ҳатихан ба ҳайати ҳунармандон ҳамроҳ шуданд. Соли 2024 мелодрамаи Муҳаббати масткунанда бо иштироки Ханде Эрчел дар яке аз нақшҳо барои намоиш омода мешавад. Ханде оиладор нест. Тӯли 3 сол бо Мурад Делкилич, ҳунарпеша ва овозхони турк, ки духтар ҳангоми наворбардории филми Духтарони Гунеш бо ӯ шинос шуд, муносибат дошт. Интихоб кардаи Ханде аз ӯ 10 сол калонтар буд. Дар соли 2020 ҳамсарон расман ҷудо шудани худро эълон карданд. шунавандагони азиз, шумо бахши ситорае дар синаморо аз барномаи Даври суфра шунидед. Саломату сарбаланд бошед.